чӣ хел тафтиш кунем депортатсиямона? Дар бисёри ҷойҳо бигӯем тафтиш мекунам. Бале мегӯянд ки виестон маҳкама ё ки кушодааи, вале намегӯянд ки то кадом муҳлата. Имрӯз гап мезанам, нархҳоро ба шуморо мерасонам аз моҳи март ва апрел аз шаҳрҳои Тоҷикистон ба Москва ёки аз Москва ба шаҳрҳои Тоҷикистон нархҳоша мегӯм. Ва ё нафарҳое ки депортатсияшон кардагиям ба статьяи паст бигӯем, ки падар, модар, оила ё ки фарзанд шаҳрвандии Россия ё ки вид на жители истифода доранд, яъне роҳш ҳастай барои кушода шудан. Хотуна эҳтиёт кунед, потому что фаромӯш накунед, ки дар ватан шуморо падару модартон, наздикотон интизоранд. Документ надорем Тоҷикистон бирем депортатсия мекунем ё бо омада метонем, саволе ки дар ҳар як видеои мо ҳастай. Салом дӯстони азиз, салом тамошобинони канали Акай Абдулло. Ба шумо боз ман Сабрина ҳастам. Чанд кашид навор накарда будам, надеюсь шумо маро фаромӯш накардед. Имрӯз мехоҳам камтар гап занам дар бораи нархҳои билети ҳавопаймо. Не ки аввал пурсиданем чӣ хелен шумо дӯстони азиз созед, нағзед, чӣ хелен шумо дар моҳи шарифи Рамазон. Ман ҳаматона табрик мекунам кати иди Рамазон. Худоҷон ҳамаи дуотон, ҳамаи намозотон қабул шаванд. Омин. Дӯстони азиз, имрӯз гап мезанам, нархҳоро ба шуморо мерасонам аз моҳи март ва апрел аз шаҳрҳои Тоҷикистон ба Москва ёки аз Москва ба шаҳрҳои Тоҷикистон нархҳоша мегӯм. Не ки ногуфтан намонад, дӯстони азиз, аз Россия Тоҷикистон рафта ози нархҳои билетҳо камтар паст шуданд. Не ки аз Тоҷикистон ба шаҳрҳои Россияра омадан нархҳо камтар баланд шуданд. Не ки нархҳо фақат пасту баланд мешаванд. Мо ози мегем нархҳои имрӯзаша да ай ҳама авиакомпаниё. Инам хеле дӯстони азиз хайсар кардем. Моҳи март Москва Душанбе аз 12 000 то 17 000 рублей, Душанбе Москва аз 27 то 35 000 рублей. Моҳи апрел Москва Душанбе аз 19 то 25 000 рублей, Душанбе Москва аз 30 то 33 000 рублей. Моҳи март Москва Клуб аз 11 500 то 17 000 рублей, Клуб Москва аз 28 то 30 000 рублей. Моҳи апрел Москва Клуб аз 20 то 21 000 рублей, Клуб Москва аз 29 то 31 000 рублей. Моҳи март Москва Хуҷанд аз 14 то 19 000 рублей, Хуҷанд Москва аз 24 500 то 30 000 рублей. Моҳи апрел Москва Хуҷанд аз 20 то 22 000 рублей, Хуҷанд Москва аз 24 то 28 000 рублей. Моҳи март Москва Бухтар аз 10 000 то 14 000 рублей, Бухтар Москва боша аз 23 то 31 000 рублей. Моҳи апрел Москва Бухтар аз 27 то 28 000 рублей, Бухтар Москва аз 29 то 30 000 рублей. Инам хеле дӯстони азиз, агар шаҳри шуморо нагуфта бошем, марҳамат метавонед дар рақамамон занг занед. Акай Абдулло шуморо подробно ҳамаи нархҳоро мефаҳмона. Бо агар ягон савол дошта бошед, марҳамат метавонед занг занед. Саволтонро ҷавоб медиҳем, да? Акай Абдулло подробно шуморо ҷавоб медиҳад. Бо ихтидом камтар добавить мекунам ки кай ки шумо Россия омадед, шумо дар ғарибӣ меоед, шумо в чужую страну меоед. Барои ҳамин қонуни Россияро соблюдат кунед. Документҳоро сразу кай ки омадед, сразу айпай документ кунӣ шавед. Кай ки документ кардед, уже шумо свободно, уверенно мегардед. Ягон кас ҳеҷ чизатон намега, кортон намегирад, баъд уже метавонед кор кунед. Хотуна эҳтиёт кунед. Потому что фаромӯш накунед, ки дар ватан шуморо падару модартон, наздикотон интизоранд. Инам хеле дӯстони азиз, хушрӯ рафтор кунед дар аэропорти Амихел, кай ки мерен, шумо уверенно хотуна ҳис кунед. Инам хеле хай дӯстони азиз, дар паноҳи Аллоҳ бошед, бо мо бошед. Хайр дӯстони азиз. Салому алайкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама мардуми тоҷик, ҳар як нафаре ки ҳама вақт наворҳои моро тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва боварӣ доред. Хубе иншаллоҳ ҳар яки шумо. Дар ин видео саволҳое ки дар видеои пеш бигем, ай кадомеш ки зиёдтар мода мешид, ҷавоб мегардонем, донистанатон фикр мекунам беҳтарин ай. Ва нафарҳое ки навори моро тамошо дорен лайк ва нафарҳое ки обуна шудагӣ нестен обуна шавем, беҳтарин мешавад.
хуб, аввалан бигем дар ҳамин соҳаи қонунҳо, аэропортҳо видео мекунем. Бисёриҳо пурсон мешаванд ки чӣ хел тафтиш кунем депортатсиямона. Дар бисёри ҷойҳо бигем тафтиш мекунам, бале мегӯянд ки виестон маҳкама ё ки кушодай, вале намегӯянд ки то кадом муҳлата. ва ё нафарҳое ки депортатсияшон кардагиам ба статьяи паст бигем, ки падар, модар, оила ё ки фарзанд шаҳрвандии Россия ё ки вид на жительство доранд, яъне роҳш ҳастай барои кушода шудан. Бисёр мепурсам бигем. Ба наздикӣ як бародар хати ҳамсуҳбат шудем ки тафтиш мекунад, бигем запрос рой карда, аниқ карда, ки то кадом муҳлата депортатсия кардагиам. Бале пул кати тафтиш мекунад, вале ҷавоби аниқша мегӯянд тона. Ҳамчунин нафарҳоерам ки гардондагиам, пешаи дуюмбора билет гирифтам, бигем як бор муроҷиат кунед ва агар депортатсиятон статьяш паст бошад, роҳи кушоданаш бошад, ҳамчунин метавонед ки дар номерҳое ки дар комментария мемонам муроҷиат кунед. Номерҳои бародара дар комментария мемонам. хуб, ҳамсуҳбатам шудем, бигем тарзи коршам дидем ва муомилашам беҳтарин инсон. Телефон кунед ё ки дар ватсапш нависе, айнои мо салом шумо бигем. яъне ин чизе ки ба мардум бисёртар дар кор ай. ва баъдан бисёриҳо бигем ки мегӯянд ки вақти ай Россия рафтан чӣ гуна ки медонед, айни замон ай Россия рафтан ай Домодедово, Внуково, Жуковский, Шереметова ба Тоҷикистон рафтанда отпечатка мегиранд, ки бисёриҳо бигем намехоҳанд ки отпечатка гиранд. Шояд ай сабабе бошад ки мисол намехоҳанд ки дар ин номшон отпечаткашон барояд. Чӣ гуна раве мегӯям, шумо метавонед ки пересадка қати гирен. Отпечатка фақат ҳамин 4 аэропорт Домодедово, Внуково, Жуковский, Шереметова мегиранд, яъне ба Екатеринбург, Санкт-Петербург, Казан, Самара билет гирен. Дар ин аэропортҳо ба Тоҷикистон рафтанда бигем отпечатка намегиранд. агар ки ай Москва рафтанӣ бошед, пересадка қати гирен. масалан Домодедово ба Екатеринбург, баъдан ай Екатеринбург ба Душанбе, ай Домодедово ба Екатеринбург рафтан бигем. Внутренний рейс мешавад ки пограничный контрол намегузарем, а ай Екатеринбург пограничный контрол мегузарем, ки дар оҷа отпечатка намегиранд. ва баъдан шикоятҳо. ай картара заблокировать кардан, ки бисёриҳо телефон мекунанд, пулҳошон дар карташон мондагӣ, ҳуҷҷат надоранд, карташонро заблокировать кардагиам, бигем банкда муроҷиат мекунам, банк мегӯям ба МВД муроҷиат кунем, ҳуҷҷат ки надоранд намераванд. ҳаракат кунед нафарҳое ки дилтон ҳуҷҷатҳотон пур нестай, пули калон намонед, ки агар ки хато накунем дар як моҳ то 30,000 рубла гирифта мешавад. ҳамчунин пеш бигем ВТБ-ам заблок кард, Тинькофф бисёртар ва баъдан Алфа-банкшам дидем, вале вақтҳои охир ай Сбербанкам шикоят шудестай ки заблок кардан барои дар рӯи хат будан. документ надорем, Тоҷикистон бирем депортатсия мекунем ё бо омада метавонем. саволе ки дар ҳар як видеои мо ҳастай, и бигем дар ҳар як одам ҳар хел меояд. чӣ гуна ки медонед қонуни баромад ва даромад ҳастай, ки то 31 декабр кадоме ки ба Россия меомад, ай 90 рӯз зиёд меистод, ҳуҷҷат намекард, бояд ки мерафт, баъдай 3 моҳ меомад. ва ай 1 январ ин қонун дигар шуд, ки нафарҳое ки меоянд дар муддати 90 рӯз ҳуҷҷат намекунанд, вақте ки ба Тоҷикистон рафтан, бояд ки баъдай 9 моҳ биёянд, ки ба ҳама дахл надорад. нафарҳои ҳуҷҷат дорем, шумо дар шарт нестай рафтем ба Тоҷикистон 90 рӯз ё ки 9 моҳ истодан. нафарҳое ки фарзанд, оила, падар, модар шаҳрвандии Россия доранд, ин қонун ба шумо ҳам дахл надорад бигем. ин фақат барои нафарҳое ки основания надоранд, ҳамчунин ҳуҷҷатам надоранд, ба Тоҷикистон рафтем. яъне савол ай чӣ сар шуд, ки ба Тоҷикистон рем депортатсия намекунанд. ва чӣ мегем, дар ҳолати ғайрай ҳуҷҷат надоштан, штраф надошта бошен, ягон камбудӣ надошта бошен, қонуни баромад ва даромада вайрон накунен, бо омада ҳуҷҷат карда метавонем. шаҳрвандии дутарафа дорем, дар вайни учёт мондагӣ нестем, ба Тоҷикистон рафта метавонем. бале бисёриҳо бигем дар вайни учёт мондагӣ нестанд, регистратсия кардагӣ нестанд, ба Тоҷикистон рафта омаданда то имрӯза надидем ки камбудӣ шавад. буд ҳолате ки дар вайни учёт мондагӣ буданд, поездка омадагӣ буд, ба Тоҷикистон рафтанда гардонданд, вале намондагиша надидем ки гардонда бошанд. ҳамчунин шаҳрвандии дутарафа доштагиҳо, агар загранпаспорти Россияро надошта бошем, ба Тоҷикистон рафтанда прямой иҷозат нестай, мегардонанд бигем. мешавад ки ба внутренний паспорт Қазоқистон бирем, баъдан ай оҷа ба паспорти Тоҷикистон
вале омаданда дар аэропорт 2000 рубл хато накунем, агар штраф мекунам, вале иҷозат метиҳам барои ба Россия дар омадан. хуб, ҳамин қадар маълумот, умедворим ки фаҳмонда тонистагием, ягон ҷоша пурра нагуфта бошем ё ки саволи шумо бигӯем ҷавоб нагардонда бошем, дар комментария нависед, ҳаракат мекунем ки ҷавоб гардонем. раҳмат ҳар як шахсияте ки навори моро то охирша тамошо кардем. бошед ҳама вақт.